салом, номи ман Чжоу Шунцзе аст. Ман аслан аз Синдао, як шаҳри зебои Чин ҳастам. Хеле шудам ки ба донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ки дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад, барои таҳсил дар риштаи магистратура омадаам. Устодони донишгоҳ ба таълим хеле ҷиддӣ муносибат мекунанд. Дарсҳое ки онҳо таълим медиҳанд хеле муҳим ва ҷолибанд. Онҳо ба мо дар ҳама мушкилоте ки дар таҳсил ва будубоши худ дар ин кишвар дучор мешавем, саховатмандона кӯмак мекунанд. Шаҳри Душанбе бо ҷозибаи таърихӣ ва манзараҳои зебо, дорои услуб ва тарҳбандии беназири меъморӣ мебошад ва хусусиятҳои фарқкунандаи он тозагӣ ва дараҷаи баланди кабудизоркунианд. Дар кӯчаҳои шаҳр сайругашт карда, ман ҳис мекунам ки одамон дар ин ҷо хеле муттаҳид мебошанд. Ҳангоми муошират меҳмоннавозӣ ва дӯстии мардуми тоҷикро сахт эҳсос мекунам. Кӯҳҳои барфпӯш ва дарёҳои мусаффое ки шаҳрро иҳота мекунанд, ба шаҳр ҳисси оромӣ мебахшанд. муҳити зебо ва ҳамоҳангшудаи инсонӣ ва ҷуғрофӣ ба фарҳангҳои гуногуни Чин ва Тоҷикистон имкон медиҳад ки ҳамдигарфаҳмӣ ва ризомандӣ пайдо кунанд. Зимнан мехоҳам ба Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон барои меҳмоннавозии самимона ташаккур гӯям. Ба муносибати Иди баҳор самимона орзу намоям ки дӯстии миёни халқҳои Чин ва Тоҷикистон абадӣ боқӣ монад. Ташаккур.